салом алейкум дӯстони азиз, созе назед саломатиё хубай тамошобинони азиз, ҳозир ана мин нуқтаи савдора ман навор гирифта шумода нишон метим. Тоза либосои Туркияй магазина турко кушодагиам духтарако аксияи моҳи шарифи Рамазон рафтестай либосои фасони кӯдакона ҳам духтарона ҳам бачагона доранд. Иҷа ҳафтахтарай духтарако ина поёни бозори корвони нами домо диден анами якум мошионада анами магазин қарор дора. Ҳозир меравем борора нишон метим рақамои савдогара ягонташа мемонум ки шумо ҳамроҳшон ҳамсӯҳбат шавен, агар доставка хоҳен доставка кунандтона. Иҷа ҳам дона доранд, ҳам оптови доранд. Хулас рафтем аз наздик бо шумо дама нишонтим. Баъд духтарако медонем чи иҷа ҳозир ман навор гирифтем, дар иҷа гуфтам донаям аст. Иҷа дона надоранд, леки дохили бозори корвонда чанд нуқтаи савдо доранд ки уҷада дона метиҳам бо нархи арзон. Иҷа фақат оптум. Касоне ки савдогаранд, касоне ки бизнеси хучонак шуданиянд, марҳамат биёен оптовияй, оптови либосои туркӣ ами ҷои ҷош ҳамиҷаай. Марҳамат биёен то охири навора тамошо кунен, баъд мефаҳмем ки чӣ боро доранд, чанд сумияй, чӣ хелай. боварӣ дорам ки маҳқултон мешава. Тамошобинони азиз, бинед ин қадар нуқтаи савдои барҳаво ҳамаи чӣ дора бинен. Ино хичон чӣ хеле гуфтум турко кушодагиянд, ҳама борошон борои фирмаян хичон примой заказ мекунанд. Марҳамат нархошон бовар мекунен аз 12 сомон шумо дар иҷа либос пайдо мекунен то 350 сомона. 350 сомаш киртои калони баваяй подростковияй. Хулас беҳад хушрӯ. Двойкои фасон доштиян 35 сом, 40 сом. Инам хеле нархода. духтарако шумо агар барои савдо мехоҳен ё ки барои хитон мегирен, фарзандотон мегирен, марҳамат биёед беҳтарин интихобай. Бинен охи двойка, тройка. Мана ҳамаи чи ҳаста ин нуқтаи савдода. Инами нархое ки мебинен куйна диден духтаро двойка тройка 75 сомон. Мана инош мисол 72 сомон. Ҳамин нархое ки ҳаст ино бо 30% арзон мешада. Чӣ нархе ки дар иҷа нархгузорӣ шидагиай бо 30% скидка шидагиай, марҳамат метавонед аз ин нархо арзонтар гирен. Мана интихоб хеле васеай аз ами навзод сар карда то 15-16 солара размер доранд, ҳам духтарона ҳам писарона. Мана тоза бори туркӣ бинен чи хеле интихобш бисёр. Марҳамат мисол 89 сомонай 30% ша минус мекунанд. 30% аксия рафтиста иҷада барои моҳи шарифи Рамазон. духтарако марҳамат дер накунен, беҳад киртачиҳои хушрӯ доранд. Мана ҳам бачагона ҳастай, ҳам духтарона двойка ва тройка ҳастай. ҳозир шумода ман нишон метим. Мана бинен духтаро қа хушрӯай якчандша бо ҳозир аз пеш нархоша шумода гап мезанам. Мана иёра бинен бодикча, мана ҳамаш турецки. Бинен двойка, тройка, ҳар он чизе ки мехоҳен иҷада пайдо мекунен. Мана иёра бинен 74 сомона, леки 30% ша минус мекунанд. Ибо арзони арзон мешава. моли тоза туркӣ не 99 сомонаошуна бинен духтаро қа хушрӯ. бовар кунен интихобуш зиёди бадай барое ки магазин беҳад калонай. Мана бинен охи духтаро инаи киртачоч диден 73 сомон будаи сарафанчико. иваяй комбинзонай духтаро 73 сомонай бо 30% ша минус мекунанд. мана бинен қа хушрӯ беҳад фасон. ҳозир адели бачагонашам нишонтон тим. марҳамат бисёртар менависанд ки шумо духтар дорем, фақат духтарона нишон метед. ина духтаракои хушрӯ барои фарзандои шумо, барои бачаакотонам навор мегирем. марҳамат иҷада ҳастай. мана патяшкора бинен 152 сомон, 152 сомон. ино 30% ша минус мекунанд бо. мана хушрӯгишон да гап нест. качествашон качестваи оли духтаро. як бор дигар такрор мекунем. ин нуқтаи савдо дар ҳафтахтар ҷойгирай. мана таги домода магазини симо навистагиай. иноша бинен 152 сомон. ина инош 102 сомон бо 30% минус мешава. хулас ина киртачаошон
интихоби киртачаҳоям беҳад бисёрай. Киртача аз 32 сомон сар мешавад духтаро. Мана бинен чӣ хеле бисёрай кирто. касе ки доставка мехоҳад, чӣ хеле гуфтум, доставкаям доран. Мана духтаракое ки барои савдо гирифтанен, ҳатман биёен айпеш борошона бинен. беҳтарин интихоб бо нархҳои арзон дариҷа шумо пайдо мекунен. Мана беҳад фасонак борошон. Мана бинен чанд сум. Мана бинен иноша бинен двойка. Мана иша бинен аҷоиб хушрӯ. Инам ёра диден чӣ хеле хушрӯчаан, арзонан. Ана иё духтаро ҳама намуд доранд. Инаи 223 сомонай 30% минус мешава, нархаш арзон мешава. барои ҳавай биёин духтаро, пушаймон намешавен. ҳама намуд киртара ё двойка ё ки пиҷакам хеле тройкаи кӯдаконара пайдо мекунен. чӣ тавре гуфтам, то 15 солара шумо иҷада размер пайдо карда метавонен. хушругиша бинен охи. мана ёра бинен. ин омада маъқул шидан. аҷоибот турецки тозаш. аз ин тараф бо нишон метиҳам духтаро. мана рубашкошон кати анаира бинен чӣ хеле хушрӯя. 108 сомон двойкаяй бо минус меша 30%. мана ино ҳастай. беҳад моделҳои хушрӯ. чӣ моделе ки дар Турция ҳастай, иҷада шумо пайдо мекунен духтаро. мана аҷоиб. ёша бинен охе чӣ хеле хушрӯан. чӣ тавре гуфтум, то 15 солара размер ҳастай. мана ёша бинен. инаи пиҷако 309 сомониян аксияда. ино 250 меғалтана. мана 30% минус мекунен. диден чӣ хеле пиҷакои хушрӯай. ҳамаи ҳамино аксия рафтистай арзоннай. марамат барои ид биёен ҳатман аз аминҷа харидорӣ кунен барои кӯдакотон, чӣ духтарона чӣ писарона, бо нархи арзон ҳамаша пайдо мекунен. баъд ана ин комплектора бинен. ин комплекто чандай? нархш навистагӣ нест. мана бинен чӣ наборои хушрӯ. ҳа ина ҳаст. 256 сомон буда. ёзи аксия кати мебинем чандай? 179 сомон меафта. бинен чӣ хеле хушрӯ полотенца дорад. ана инш боша 169 сомон. мана падарка бурдандам хушрӯ. мана ин тарафа бинен турецки ҳамаш. мана беҳтарин интихоб духтаро. тамошобино мана турецки тоза 40 сомон 5 та дора. мана инҷа бисёрай. интихоб хеле зиёдай, ҳам духтарона ҳам писарона. ана баъд пояфзалашона бинен ка хушрӯча туркӣ. марҳамат. ина туфличако ҳаст. ҳамаи чӣ доранд. касоне ки савдо карданиян духтаро, аз Турция рафтана биёен инҷа бори арзон. мана бо нархи беҳтарин пешниҳодтон кардаистиян. бо аксия рафтистай арзонтар бо мегирен. диден чӣ хеле хушрӯ. аз ҳама чизе ки ҳози бисёр серталабай. анамин намуд курпачаҳои коляска. ино аз чанд сум сар меша? мана аз 79 сомон ба фикрам. барои як навор карда будем. аз 60 сомон. тамошобино қисми поёна. тамошобино бинен ка хушрӯ. намия ина нигоҳ кунен. аз 60 сомон сар мешава. инам хеле курпачаҳои барои коляска, курпачаҳои фасони кӯдакона. мана бинен ка хушрӯ. беҳад интихоби зиёд. бори дигар такрор мекунем. ин навор аз бозори Корвонай, тарафи тилобозор мешава. ҳафтахтар домода духтаро, поёни домай, магазини симо. мана марҳамат. рақамашонам ҳастай. касе нуқтаи савдора намеёба, марҳамат нависен, бо шумода мефаҳмонанд.
бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъ баст мекунем. Хайр, саломат бошед.